ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо сиҳат ҳастед, саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи аллоҳ созем хубем. раҳмати калом барои комментарии хубтон, барои дастгириётон, барои лайкотон бениҳоят аз ҳар яки шумо миннатдорам. ва дӯстони азизу меҳрубон, дар видеои гузашта Фариза гуфта буд ман садик рафтеста. Чӣ хали садик рафтести чӯҷа? Бугу охе. пешуй. Дӯстони азизу меҳрубонеро дар ягон садик мондагӣ нестем. Бисёри шумо савол метиҳед ки шумо чӣ доред, гражданство доред? Ма дар видеои 4-5 видео пеш гуфта будам, саволото ҷавоб дода будам. Не, мо гражданство надорем, фақат регистратсия дорем. Ҳар як 3 моҳ граница мегзарем. баъд чӣ мекунем? Регистратсия мекунем ба ҳамо, фақат дар мехели регистратсия дорем. баъд дӯстони азизу меҳрубон, Фаризара ягон садик да мондагӣ нестем. ман худам ба ҳамин хулосае омадам ки чем биромада дар як ҷо кор кардана, дар ҳамин хона мешинаму, дар ҳамин компанияи Фаберле кор мекунам ё ягон ҳамин интернет магазин да кор мекунаму, бо ҳам қатъи духтарум якҷоя кор мекунам. ҳам духтарма меомӯзам, ҳам худам кор мекунам. ина михел якта доска харидем барои ҳозир ма нишон метем ки ин доскаи чиё дохил мешава. хай мумкин бисёри шумо харидагиед, ман намедонам. Просто ма харидаги худмона нишон метем. ира мо айвал бирис харидем. ҳозир стулам харидагие меша меёран. баъд ма худам мешинам, ёд метиҳам меша. ҳар рӯзе агар 1 саат 2 саатам чиёро ёд метиҳам меша. аллакай ҳарфҳоро ёд гирифтай. як ду хоҳар гуфт чанд солай, духтари мо 5 солай. 5 сола шидай. ина я шоколад харидай. элифда шоколад харидаги будем рӯзи 1 сентябр. иам гира кард ки ман учительницам да мехарам, мара учительница гуфтаста. барои ҳамо мада харидай. баъд и дора и чиё даи дохил мешава. ҳарфо дора, рақамо дора. баъд бур дошт, ина буроша аллакай чӣ кадай? буроша аллакай навистиян. динаи дароз нависта будан қити элиф. баъд нахалия мишок дора. и маҳкам мешава, ҳуй мешава, ина михел. бод нехали буро мемонӣ, баъд иҷада менависӣ, нехали менависӣ. хай ҳамхели ҳозир мо дарсмонаш сар мекунем, бигем қати Фариза. ма исда ягон чиро менависам, масалан 2 ҷамъи 2 мегумша, неки ба урусӣ мегум. ма урусиро худман хушрӯам надонам. хай чени гудака фаҳмондан ман метонам гап зада. барои аввай ҳамихели ёд метимша. ида ису боша, инаи часпакай. ида ису боша мегира, ина хали ма ки гуфтам, ина хали часпондан мегира, туғри мекуна, баъд мебинам дуруст боша. ина мехел кор мекунем. хай хулосаи гап. то охири влог бо мо бошед. ҳатман ки ба шумо ҳам маъқул мешавад. дӯстони азизу меҳрубон, дӯстони азизу меҳрубон, иҷа боша ма як намуд салат аз бақлаҷон тайёр менам, боимҷон мегем хумон. ҳамхали тайёр мекунем. як бор тайёр кардам, бениҳоят ба мазза омад. дуюм бора мехоҳам ҳамроҳи шумо якҷоя тайёр кунем. ҳатман ки шумо ҳам завқтон мекунам, мехезед, тайёр мекунед. инаи дуто меган морам нишон битиед. салом ки духа. Салом дӯстони азиз. раҳмат бугӯ холошат. дина туро ҳамаш табрик када буда. Раҳмат. турам табрик кадан барои садик. Раҳмат бугӯ. раҳмат. инам хали дӯстони азиз, ба мо лозим аст бақлаҷон, чеснок. ман 4 дона чеснок гирифтагиам. перец хеле бугум лучши. ҳозир хеле гап мезанам, чанд кас бо ошибка мекова. крахмал, картофелин крахмали картошкагӣ. баъд шакар, паприка. чӣ хеле зелен доред? ма зелени свежи надоштам. шаварро меёра, да ҳамо ҷош ма реза мекунам, да холодильник мемонам. ай сабаба ки агар як рӯз беста аллакай безеб мешава. ай бозор меёра, ҳамаш тарам безеб мешава ба ҳамон сабаб. навай ай морозилни гирифтам. ина хеле ҳеҷ гап надора, ёра ҳамаша омехта мекунем. ина меёра. дар аввал чӣ кор мекунем? дар аввал баъд соевий соус ҳамин қадар кораи камакаш мондаи соевий соус, уксус, намак.
баъд равған барои жарид кардани баклаҷону камтарак дар руш дохтам. Чӣ кор мекунем дар аввал? Инами баклаҷонро пӯст мекунем. Инам хеле пӯст кардамшона, пӯстошо мегирем, баъд якта косача дар корай ба мо. Иро ҳозир чӣ хел реза мекунем нишон метиҳам. Инами ба ҳамин шакл реза мекунем шона, дӯстони азиз, ба инами шакл. Инам хеле реза кардам. ҳозир ҳамаша реза мекунам, бо нишон метиҳам. Инам хеле вақте ки реза кардем, дӯстони азиз, ира намак мекунему як тараф мемонем. Баъд ами ҳар як видеомда чанд комментария мешава ки бачаву духтари шавҳарро дар куҷоанд. Сония Катимонаи номошона ёдмон баровардем мегӯям. Сония Катимонаи Фаридун Катимон нестай. Ина як сол шид Катимон нестай Фаридун. Сония неким Катимонаи проста барои чи видео намекунамша, барои чи нишон наметиҳамша, барои ки намехоҳа ки видео кунамша ё нишон тиҳамша. Ай ҳамун сабаб ман ира нишон наметиҳам. Катимонаи як ҷояе. Ҳам хеле намак мекунем, мемонем. Дӯстони азиз, шурӯъ мекунем ба соусшо тайёр кардан. Барои соусуш чӣ дар корай? Перец дар корай, чеснок дар корай, уксус, соевий соус, инаи маҳсулото, намак дар кор нестай. Баъд равған. Ҳозир инаира реза мекунам, ираи тиёрка мегзаронам. Бо якта ки дохтум, ҳамаша бо нишон метиҳам. Ина мехел ки гузарондем ай тиёрка, чеснока. Баъд инаи маҳсулотро ҳамаша медозем. ба инами қошиқча якта уксус меандозем, якта равған меандозем. Баъд соевий соуса сета ё ки дута. Чӣ хеле маъқулайтона. Барои чӣ ида намак намеандозем? Барои ки соевий соус худаш шӯрай. Инами хеле дӯстони азиз, вақте ҳамаша дохтем, як ҷоя мекунем ёраҳо, як тарафта мемонем. И заправкаи ҳамо баклаҷон ҳисоб мешавад, дӯстони азиз. Дӯстони азизу меҳрубон, ҳамин баклаҷон то ҳамон вақтеро беста ки нигоҳ кунед, ов мекушояку, ов меброра камтарак. Ҳамиқа кишид, тамом. Ира метонем ки ҳар яктаи ҳамира ки вақте ки чӣ боша, инам хеле меҷафемша, овша да отдельни тарелка мегиремша. Дӯстони азизу меҳрубон, инамиқа ови ҳамин баклаҷон буромад. Анаки чӣ кор мекунем? Инами крахмала дар меандозему, омехта мекунем. Баъд даравак бирён мекунемша. Инами хел крахмала ки дохтем, инами хел мешавад. Дӯстони азиз, инеҷа ман равған мондагиам ҷӯш шава меандозем, якта меандозем, бирён карда мегирем. Ина дӯстони азиз, дохтум бирён шидестай, ҳоли сурхак шава, баъд мегирем, бо нишон метиҳам. Дӯстони азизу меҳрубон, кадоме ҳами гирифтагӣ нест ай фабрилек бигиред, пушаймон намешавед. Бениҳоят веши хушрӯ будай, чизи зур будай, руған намепарата вақте ки ҳамиро мегири то мети. Бениҳоят чизи хуб будай, намесӯза бо главни чизе ма фабрилек ҳами шош бо бениҳоят хуб будай. Кафгиру кавлез хеле ёшта. Инаям ай фабрилека ма истифода мебарам. Кадоме ки харидорӣ кардания дар номерои мо бинависед, ҳатман ки равон метавон кунед. Дӯстони азизу меҳрубон, инами хел баклаҷону бирён кардам, якум порша, дуюмаш тайёр шудааст. Кадоме ки кӯдакош намехӯранд баклаҷона, инами намуд карди тайёр кунам, ҳатман ки мехӯранд. Ё сухтагӣ нестан, ё саб сухаки хушрӯ шудаем. Бениҳоят хуб. Кӯдакои мо тамоман намехӯранд. Некем инами салата тайёр кардам, ҳам хушрӯ хӯрдан ки бо барои ва як бор дигар хостам тайёр кунам. Ина дуюм порчам тайёр шуд. Бениҳоят нигоҳ куч хеле ранги картофел фри кифсия. Кадомет ки да агаротон бисёр доред, неми ҳами чӣ кати бикунед, фақат да соус надозед, бухӯред, ҳам хеле ба маззакай. Бисёртар доред да ҳами баклаҷона. ин хеле хурустияш мешавад. ин ё камтарак хунук шуд, баъд ай меандозем, тайёр мешавад. ё камтарак гарм андози хунуктар шаванд, ба меандозим шуна. Дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки дидестед, и аллакай қайдаги об буроварда об шуда.
Inami перец. Ана ки иам хунук шидай. Ира мегирам давай меандозам. Инами хел боша дӯстони азиз. Тайёр шид. Ози далаганча мегирам. Бо хушрӯтар метова. Ҳатман ки шумоам тайёр кунед. Пушаймон намешавед. Ина дӯстони азизи меҳрубон. Чхел аппетитни хушрӯй. Ҳатман ки тайёр кунед. Нам хрустяшяй. Инами ҳозир мехӯриша. Тайёр барои як хӯрдан инами қак тайёр кунед. Мехӯред. Агар хоҳед ки бисёртар бо маҳсулотҳоро бисёртарак мегиред. Дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки дидестед. Ира Сония ки пазида ира пазида краусани апаш пухтай. Сония катимонай дӯстони азиз просто худуш намехоҳад ки дар видео биёя. Духтари калон шидагия изо мекаша. Катимона я ҷояй. Фаридун нестай катимона. Кем Сония катимона. Инам хал тайёр кадай. Хайра интернет магазин дида тайёр кадай. Ма чӣ накардам шо видео накардам. Гуфтам тайёр шава баъди шумо камтарак хали нишон медиҳед. Мешкани атша? Ҷушай некимаз бест. Авуснуш бақаб? Метони? Аз бемешканам ба нишон медиҳам дӯстони азиз. Ҷушай. Инами хел дӯстони азиз. Якум дазолаш шири гармак андохтак дурож, камтарак намак, камтарак сахар, камтарак равған, золаш шурида монд, бадан чикадак. Вақте золаш расида, ҳар кулчача кад, кулчачаро туну кад, ҳар як қаватушта руғани маскара ов када шаки, бо да холодильник мон як ним соати дига бад гирифт ҳамаямро як ҷоя када туну кад, бо айсар бурида, баъд адруну шоколад монда печон. Инами хел хай дӯстони азиз, дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влог оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.